السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اما بعد سلام درود به پایان به تماشابینان عزیز و کسانی که ما را تماشا میکنید و پیوسته شده باز هم ما را تماشا میکنید. عزیزان نور و دل و دیده من، دوستان عزیز، یک چند کانال های فروشی داریم. یک تاش قریب 2000 подписчик داره. монетизацияш гиронай, дар балансаш $50 пашти сум дора. нархи канала 32000 рублей гуфтестем. хоҳишманди аниқ бошӣ, харидори аниқ бошӣ. номерое ки дар экран дида истодаӣ, дар ҳамин номеро ватсап имо гиронай. пас номеро ишо дар комментария закрепит карда мешава. ҳозир ма дар ахири видеода ҳамо канала худша видео мекунам. мемонам боз тамошо кунед, просмотроша нагӯед ки ҳаме брати ёвонӣ мисол фанмон мекуна. инамихе бародарҷоно, на самом деле канали беҳтаринай. ай канал шумоён метавонен дастаточно сум кор кунен. масалан уже дар балансаш $50 ай. асобина фарқ надора барои новичкай ё ки барвақт опыт дори дар ютуб. это не имеет значения, гуфти русо. канал 32000 рублей. канал ягон дефект надора бародарҷоно. фақат сум кор ку ай ютуб дар зимистони хунак бира майдачайдара бихар биёр бизан хора. фақат видео ку сум кор ку, видео ку сум кор ку. мефоратам хеле. агар буфоратам хеле, пас номерое ки дар экран дида истодаи занг бизан, бо шумо ҳамсӯҳбат мешем. агар ки ман вақт наёфтум, бародарон дар хати алоқа шуморо интизоранд. ин ҳамихе кору боро буд. мехостум ҳамеора ба шумо бифаҳмонам. чӣ хеле ки ихтон медонен, дар ютуб осон нестай подписчик ҷамъ кардан, осон нестай монетизатсия гирон кардан ва осон нестай албаттара соат ҷамъ кардан. пас ҳамин биродари ёвонӣ проблемаҳои шуморо ҳал карда истодааст. ба ҳамин 32000 хай харидори аниқ бошӣ, 31999 рубл карда метемта. масалан канала бихар, иншоаллоҳ баракат биёвӣ. боз ҳам чӣ гуфтаниём, лайка биҷиқен дӯстон. касоне ки поделиться мекунед, поделиться кунед дар имо ватсап. ва албаттара касоне ки сообщество дорен, дар сообщество ҳамо кнопкара биҷиқен ва лайку, дизлайку, зангулайки чие ки мебинен амора биҷиқен. касоне да ки чӣ хеле канале дар корай, чӣ намуд монетизатсия дор, пинкод омадагӣ, чӣ намуд канале ки дар корай бинависен. ҳамухе канал тайёр мекунем, метемтон. боқӣ ҳамата худованд нигаҳбон боша. бо шумо будам ҳамчун ҳарвақта бахтовари, то есть бахтиёри сареғаи ёвонӣ. лайка биҷиқин. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодаед, ина канал, инами канал нархаш 32000 рублей гуфтестем. боз савдо мешавад. дӯстони азиз, ина просмотроша бинен. як ҳафта пеш видео парстагием охирон бор 21000 просмотр дора. сами популярни видеоша мебинем 105000 просмотр дора, 97 амита мерава ба. так плейлист дора, сообщество дора, канал дора. ина сообществошда видео кардагиай мисол на ина бо чӣ дора, канал дора, о канал дора. масалан ки инам хеле дора. карочи видеоша нахтон бинен. боқӣ ҳамата худованд нигаҳбон боша. бори дигар бо шумо будам ҳамчун ҳар вақта бахтиёри ёвон. харидори аниқ бошӣ бародарҷони азиз. занг бизан, иншоаллоҳ ҳамсӯҳбат мешем. худованд ёру нигаҳбонот.